ایام گل و سیر چمن آمده ام، سرمست زیبوی یاسمن آمده ام. هر دل به هوای عشق خود نغمه کند، من بهر سرودن وطن آمده ام. тамошобинони иззатманд барномаи ҷашнии субҳи тоҷикистон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳамон идома дорад ва ин лаҳза дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд нависандаи халқии тоҷикистон устоди азиз абдулҳамид самадов. шуморо қаблан ба барномаи субҳи тоҷикистон хушомадед мегӯем. наврӯзи олафафрӯз ба шумо фархонда бошад. наврӯз аз бунёдаш аз азал ин рӯшанӣ ба дили инсонҳо аст, рӯшанӣ ба олам аст, аз нав зинда шудани табиат аст, ваҳдати табиату инсон аст. дар ҷашни наврӯз инсон ба тамоми мавҷудоти олам ваҳдат эълон мекунад, ягонагӣ аст ва тозакориву сабзкориву гулкориву гулфишонӣ оғоз меёбад. аз таърихи пайдоиши ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чанд сухан мегуфтед? ҷашни наврӯз дар давлатҳое ки ҳавзаи наврӯз ҳастанд пайдо шуд ва густариш ёфт ҳамчун рӯзи рӯшноӣ ва эҳёи табиат ва рафта рафта ин дигар бо зару зеварҳои суннатҳои тозаш оламгир шуд. он солҳое ки мо мисли шумо ҷавон будем, балки ҷавонтарам будем, донишҷӯ будем, он солҳо наврӯза ин хел тантанаву ин хелчӣ надо. ҳозир ин дар назари ин ҷавонои имрӯза, оное ки хеле ҷавон ҳастанд, ин ҷашнҳои пуршукӯҳи мо муқаррарӣ менамояд. дар назари мо ин як афсона. дар рӯзномаҳои баҷуръати мо мисли маориф ва маданияти ҳамун замон солҳои охири 60-70 ман дар назар дорам. агар ҳамчун пайки наврӯзӣ як акси гули сиҳагӯш чоп мешуд, ин як дунё шодиву сурур мебахшид ба насли мо, ба ҳамзамонҳои ҳамун давраи мо ки наврӯза фаромӯш накарданд, суннати наврӯзии моро фаромӯш накарданд, пайки баҳора шодбош гуфтанд ба ҳамаи мардум. аҳамияти таҷлили ҷашни наврӯзро барои муттаҳидии башарият дар шароити феълӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед? бибинед ки дар дунё чанд сол шуд, чанд сол пеш аз ин бо талошҳои давлатҳои ҳавзаи наврӯз, аз ҷумла сарвари давлати мо президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон, наврӯзи мо ҷаҳонӣ шуд. ин падидаи бузургтарин аст ки як фарҳанги бостонии мо, қадимаи мо, ҷашни бостонии мо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд ва имрӯз наврӯз на танҳо дар тоҷикистон, балки дар саросари дунё ба ҳар наву ба ҳар ранг таҷлил меёбад. мардум ба муносибати ҷашни наврӯз гирди ҳам меоянд. як суннати наврӯзӣ ин худаш сарҷам кардани мардум аст, аз байн бурдани кинаву кудурату густариш ёфтани дӯстиву оштиву ишқу муҳаббату ҳазор як паҳлӯ дорад. дар ин рӯз ҷавонҳо тамоми орзуву ормоношона барои ба бахшидани як гул, як табассуми зебо, як салом, як калом, як ин шеърое ки шумо мехонед ва аз тариқи телевизиону ин расонаҳои хабари мо садо метиҳанд, аз радио, ҳамаи ҳамин ҳамаш барои ваҳдати инсон аст, сарҷамии инсон аст, барои арзу ниёзи инсонӣ аст дар роҳи зиндагии осуда ва хушбахтона. наврӯз дар байни ин ҷашнҳое ки бисёранд ҷашнҳо, аз ҳама ҷашне ҳаст ки ба армонҳои инсонӣ дахл дорад ва дар ин рӯз инсон фақат аз рӯишҳо, аз покизагӣ, аз покӣ, аз суннатҳое ки одама ба ҳам наздик мекунад, дилҳоро ба ҳам пайванд мекунад, кафшет мекунад, дар бораи ҳамин меандешад. имрӯз ки дигар ин анъанаҳои наврӯзии мо ҳам дар шаҳр, ҳам дар деҳот, дар ҳар як хонадон чӣ қадар зиёд шудааст, чӣ қадар зебо шудааст, чӣ қадар дилнишин аст ва ба он дараҷае ҳаст ки ина тасаввур карда намешавад. агар дар шоҳнома масалан ё ин ки дар як асарҳои классикои мо номи наврӯз дар як ҷо омада бошад, имрӯз дар саросари дунё озод аст. ин ба шарофати истиқлолияти давлати мо аст, ба шарофати ҷаҳонӣ шудани наврӯз аст ки мо анъанаҳои қадимаи қадимамона дубора эҳьё мекунем.
аз нав барпо мекунем. боз барои комилан ба фалсафаи наврӯз расидан ё ин ки анъанаҳои деринаи ин ҷашни қадимаро ба ҷаҳониён муаррифӣ кардан кадом вазифаҳо барои насли имрӯз боқӣ мондааст? акун вазифаи инсонҳо масалан мову шумо фарзандони мо додарону хоҳарони мо аз он иборат аст ки аз рӯи ӯ ҳунару тавоноие ки доранд ҳар чизе ки доранд барои ободӣ ва шукуфоии диёри азизамон тоҷикистон пеш аз ҳама кунанд ва барои сарсабзии диёрамон. ҳамин ҳозир ниҳолшунонӣ дар саросари кишвари мо идома дорад, аз ҷумла дар шаҳри Душанбе. дар як муддати кӯтоҳ шаҳри Душанбе ба як пойтахти гулобод гӯем табдил ёфт. ҳам ҷашни гули лола, ҳам ин дарахтое ки дар умраш дар ин ҷо набуд овардан аз кадом қидаи олам ва Душанбеи мо ва ҳозир шаҳри мо ҳар кӯчаву хиёбонаш ҳамин хел гулистону гулбасар аст. ин ҳам ба пешвози наврӯз. субҳ мехезам мебинам модарову хоҳарои мо ба ҳамин гулкорӣ машғул ҳастанд. ба меҳнати онҳо бояд мо арзгузорӣ кунем ки онҳо шаҳри моро барои мо чӣ қадар бо муҳаббат, чӣ қадар бо самимият, бо заҳмат гулу гулкорӣ мекунанд, ороста мекунанд. ана ба заҳмати ҳамаҳо расидан. он аз дасташ ҳамун корро мекунад. ин каси дигар бояд дар як ҷойгоҳи кори худаш, гирди корхонаи худаш, пеши хонаи худаш, атрофи хонаи худаш бо ҳамун самимият, бо ҳамун меҳр, бо ҳамун чиз масалан ба муносибати ҷашни наврӯз, ба муносибати ҷашнҳои дигаре ки мо дорем ҳар сол 4-5 ҷашни бостонии мо зинда шуд ки онҳоро фақат мо дар китобҳо мехондем. номша дар китобҳо мехондем, ҳам ҷашни саддараму ҳам ҷашни меҳргонам ҳам дигару дигараша тиргону ин. акун имрӯз фазои озод аст. истиқлолият ба мову шумо озодӣ дод ва сиёсати фарҳангдӯстонаи давлати мо, президенти муҳтарами мо озодӣ дод ки ҳар коре ки аз дастамон меояд барои ободӣ ва зебоии хонадони худ, маҳаллаи худ, рӯстои худу деҳи худу шаҳри худ кунем. агар мо насли ояндаро ба ҳамин чизҳо омода созем, меҳри амина дар дилшон ҷо кунем, ҳамаҳо ба қадри заҳмати модарову хоҳарову масалан падару оёшон бирасанд, мешавад шаҳри тоҷикистони мо гулистон, саропо гулистон мешавад. ин ободиҳову ин қадар созандагое ки дар тоҷикистон дар тӯли тақрибан 20-25 сол гӯем агар 20 сол масалан шуд, ин таърихи наёд надорад. бале, бисёри сипос ба шумо барои баёни андешаҳо. тамошобинони иззатманд, ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо буданд нависандаи халқии Тоҷикистон устод Абдулҳамид Самад. барномаи ҷашни субҳи Тоҷикистон ҳамоно идома дорад. дар идома моро ҳамроҳ бошед.